дар Владивосток маъмурони милитсия ҳангоми як амалиёт махсус барои таксикоркунҳо рейдҳо ташкил кардаанд. бигем нелегал насин солихта калон мекунӣ мумкин нест мутобиқи қонун. Худо хоҳад як видеои алоҳида мекунам оиди повискан метиҳанд ба шаҳрвандони Россия ё ин ки не. Ширкати Шифофармо барои шумо дорӯҳои безарар ва фоидаоверро тавсия медиҳад. Миноксидил барои зиёд кардани риш ва мӯи сар, эпимедиумная паста барои зиёд кардани қувваи мард, инчунин дорӯҳо барои сангу намаки гурдаро нест кардан ва дорӯҳо барои фарбеҳ ё хароб кардан ва инчунин дорӯҳо барои нест кардани простатит. ҳатман аз номи канали мо муроҷиат кунед, тахфиф карда мешавад. рақамҳо дар рӯи экран. Ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, ҳатман дар канали мо обуна бошед. ҳама рӯза хабарҳои нава метонед ки аз канали мо дастрас кунед. Боздошти таксистҳои муҳоҷир дар Владивосток. Сабаб: дар Владивосток боздоштҳои гурӯҳи миёни шаҳрвандони хориҷӣ ки ба таксиронӣ машғуланд баъд аз тафтиши асноди онҳо сурат гирифтааст. дар Владивосток маъмурони милитсия ҳангоми як амалиёт ҳудуди 45 мошинро боздошт карданд. дар Владивосток бо ҳадафи ошкор ва рафъи қонуншиканиҳо дар соҳаи муҳоҷират, инчунин тафтишоти риояи қоидаҳои ҳаракати роҳ аз тарафи ронандагони таксиҳо амалиёт гузаронида шудааст. аз 9 ронандае ки ба шуъбаи милитсия оварданд, 8 нафарашон умуман ҳуқуқи кашонидани мусофир надоштанд. нисбати ҳамаи қонуншиканиҳо протоколҳо тартиб дода шудааст. вазорати корҳои дохилии Русия Приморский афзуд рейдҳо дар тамоми навҳои Владивосток ва шаҳрҳои вилоят идома хоҳад кард. яъне ки вазорати корҳои дохилии Федератсияи Русия таъкид карда гуфт, рейдҳо махсус барои муҳоҷирони корие ки ба ҳайси ронанда такси кору фаъолият мекунанд гузаронида мешавад. инчунин гуфта мешавад, ҳар як муҳоҷире ки аз ҷониби кормандони милитсия дастгир шуд, барои ҳуҷҷати ронандагӣ барои иҷозат надоштан барои кор кардани такси дастгиршон карданд. мисол мегирем, агар шаҳрванди ҷумҳурии Тоҷикистон вақте ки праваи тоҷикӣ дора, ба праваи тоҷикӣ ҳуқуқ надора ки дар Федератсияи Русия такси кору фаъолият кунад. барои такси кору фаъолият кардан бояд шаҳрванди хориҷӣ праваи расистӣ дастрас кунад. ба ҳамин хотир бо эҳтиёт бошед ки дар тамоми шаҳрҳои Федератсияи Русия айни ҳол барои муҳоҷирони корӣ махсус барои такси коркунҳо рейдҳо ташкил кардаанд. тамошобинони азиз, акнун мегзарем ба қисми хондани комментарияҳо. дар ҳамиҷа оиди конкурсе ки дар канали ма рафтесай камтара гап мезанам. чӣ хеле ки медонед, дар канали ма тақрибан як ҳафта мешавад ки конкурси нав сар шудагиаст. шоҳҷоизаи конкурс як мошин ва асталниш конвертҳои пулиянд. дар умум бигирем 42 призай ва 3 нафаре ки аз ҳамада бисёр билет мехарад дар прямой эфир бо тариқи автоматӣ сум ҳадияш мекунем. ҳамагӣ 700 донаи дига билет мондагиай. имрӯз охирон бор аксия мекунем, дига аксия намешавад, шанса аз даст натиҳем. ба 1000 рубл 10 дона билетон метиҳем. номерои ватсапе ки дар рӯи экран ҳаст, дар ҳамин номерои ватсап картаи Сбербанкам свизат кардагиай. карта ба номи Мунис мебурояд. сумтона партофта чектона дар ҳамин рақамҳои ватсап равон мекунем. бо дастгирии шумо мо 3 рӯз пас худо хоҳад финала аниқ мекунем. ҷамшед Саидов нависондай: ака салом алейкум, ростай аэропорта маҳкам кардиям барои призивнико. бародарои азиз, ҳар чизе ки дар ҳамин мавзӯъҳо мешнавем гапҳои мардумиянд, ягон асос надорад, боварам накунед. умед Лоиқов нависонда: ассалому алейкум, акаҷон шахсе ки дар Россия бошад чӣ хел бояд аз ЗАГС ҷудо шудан метонад? мақсад мард дар Русия бошад, зан дар Тоҷикистон, мард рафта наметонад, лекин мехоҳад ҷудо шавад. вақте ки мард дар Федератсияи Русия қарор дорад, мисол ба ягон бародарша ё ки ба падарша, ба модарша давернус равон мекунад, бо тариқи анҳамон давернус дар мурофиаи судӣ метавонанд ки наздиконаш аз ба ҷои ҳамӯ иштирок кунанд. Саидов нависондай: ака ҳами депортора меган ҳуй кадиянд, ростсай? не, ҳозирашда қарор биромадагӣ нестай, вале пешниҳод шудагӣ астай оиди авфи муҳоҷирон. Таҷ Тивай нависондай: салом бародар, оиди конкурс пурра фаҳмон. призо чиянд? як бори дигар пурра фаҳмон. илтимос хафа нашав бародар. бародари азиз, видеои пурраи конкурс дар канал ҳастай. дуромада тамошо кунед призора. як бори дигар хотиррасонтон мекунам ки 42 дона призай, яктам мошинай 21099 асталниш конвертҳои пулиянд. конверти ай ҳама пули калонаш 10000 сомонае, баъд 1000 сомонаву ҳамихели майдачӯйдае. амин нависондай: ака оё сину солро аз рӯи паспорт калон карда мешавад? мақсад 1 ё 2 сол калон нависанд.
аллакай ин кирдор ғайриқонунӣ ба ҳисоб меравад. Бародари азиз, ту бигем нелегально синни соли хита калон мекунӣ, мумкин нест ин мутобиқи қонун. Алиев нависонда: ассалому алайкум, ака ма патент кардам, 2 моҳ истифодаш бурдам, сухт. Агар ма граница бирам, мара въезд ма маҳкам мекунанд ё ки не? Ҳамин саволи мара ҷавоб медодем. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳолате ки агар таможнида талаб кунанд айти ҳуҷҷат ва ҳуҷҷат пешниҳод накунӣ, бале. Маъмуров нависонда: Сорбон бача 28 пурра даромад мебаранд армия. Нафарое ки 28 сола шиден ё ки 27 сола шиден, аллакай аз даъват ва хизмати ҳарбӣ озод мебошед. Муъминов нависонда: салом бародар сози ман, раҳмат ба ту зинда бошӣ. Як савол, маротибаи панҷум менависам. Ман дар шаҳри Русия будам. 11 моҳ кор кардам бо патент, бо регистратсия. Моҳи охир регистратсия кардам. Агар дар база набошад, въездам маҳкам мекунанд. Ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Шумо 1 сол ё ки 2 сол бо документ кор мекунед, вале 2 моҳ ё ки 3 моҳи дигар беҳуҷҷат кор кунед, ҳуҷҷатҳои шумо фалшивӣ боша, ин маънои уро надорад ки 1 моҳ ту ҳуҷҷат дошти, тура ҳечи наган. Бале, дар ҳолате ки 2 рӯз, 1 рӯз ту бе регистратсия гаштагӣ меқапанда, метавонанд ки запрет на въезд кунанд. Ислам нависонда: ассалому алайкум Сорбон брат, раҳмат барои хабарҳои нав. Брат, илтимос ба ҳамин саволи ма ҷавоб медодӣ. Чанд бор навистам, ҷавоб надодӣ. Ма паспорти РФ дорам, мехом Тоҷикистон равам. Меган дар аэропорти Россия повистка додастиянд. Ростай, илтимос ҷавоб де. Пешакӣ раҳмат. Дар ҳамин мавзӯъ бисёри одамо савол пешниҳод мекунанд, гарчанде ки ман ҳар рӯз дар видеоҳом мегӯм ки ҳозир мобилизатсия нестай, ҳеҷ каса даъват накардастиянд, вале саволо буд намешаванд. Худо хоҳад, як видеои алоҳида мекунам, оиди повистка метиҳанд ба шаҳрвандони Россия ё ин ки не. Интизор бошед. Тағоев нависонда: ассалому алайкум, ака сози хубӣ. Ака ҳозир агар Москвада хондаиста бошӣ, Тоҷикистон равӣ, мехапам. Дар ҳолате ки ту дар дигар давлат мехонӣ ва ба ҷумҳурии Тоҷикистон ки омадӣ, аз донишгоҳи мехондагит бояд маълумотнома бигирӣ. Баъд ҳичи намеган. Як каси дигар нависонда: ассалому алайкум, акаи Сорбон, агар мо бо сум ваени билет харидорӣ кунем, годнимон метан ё нигодни? Илтимос да саволмон ҷавоб медодем. Касое ки хизмати алтернативӣ мекунанд ва пул меспоранд ва ё ваени билети годни мегиранд. Чихеле ки 2 сол хизмат мекунӣ, ваени билет мегирӣ, ирам ба монанди ҳамун мебошад. 1 моҳ мерай дарсҳои ҳарбӣ мехонӣ, соҳиби ваени билет мешавӣ. Бедил нависонда: ассалому алайкум, ака худо аз ту розӣ бошад. Ака мо дар оила 4 писарем. 3 кас хизмат карданд. Мара ҳам мебаранд хонабрам. Бале, дар ҳолате ки 3 кас хизмат карда буд кар, ту мақсад хизмат кардагӣ набошӣ. Олӣ вақте ки омадӣ, мақсад синни сол барои даъват кунӣ ба хизмат расидагӣ бошад, даъват мешавӣ. Тамошобинони азиз, ба ҳамин видеои имрӯзара ҷамъбаст мекунем. То барномаҳои оянда, худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.